ما дасимои Аловидин тамоми ходимони театри вилоятро мешиносим, эътироф мекунем. Дигар ҳастанд корвоне ки Аловидин худаш имрӯз дар ҷумури як аст. кадом саргузаштро гап занам, бисёр дӯсташ медорем. дар як мегӯем ки шахси истеъдоди нотакрори аҳли санъату театри касбии мамлакат ба шумор меравад. ман аз самими қалб ҳамаи ходимони театри, ҳамаи санъат, вилоятро, кормандони аҳли фарҳангро табрик мекунам, лекин шуморо алоҳида табрик гуфта истодам. ҳамон шабу рӯз Аловидин як саҳначаи нави театри дигар ҳаҷӣ пешниҳод карда буданд дар бораи ҳамон муллои Ғозималикӣ. хуб пешниҳод кардам, бисёр аҷоиб аст. зур задам, ҳама задам, мо мегӯем зур задем, зур задам. ва зур ту данаши хунда دوستان وقتی گلی خار مرا یاد کنه آه مرا یاد کنه دوستان وقتی گلی خار مرا یاد کنه آه مرا یاد کنه شرگلی سنگی کوهسار مرا یاد کنه آه مرا یاد کنه شرگلی سنگی کوهسار مرا یاد کنه آه مرا یاد کنه گر بخواهد که من خفته نباشم